ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзаамон назди масҷиди ҳазрати мавлоно тарафи 9 километрда ҷойгир мебошад. аз ин тараф 7 километр ба роҳ ба сӯи жилмасив, сеюм база, аз ин тараф 9 километр ва манал. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. мана ҳамин масҷиди ҳазрати мавлоно мебошад ва ба ин тараф меравем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ба мана ҳамин кӯча медароем. бо ин раҳ мо омадем ва марҳамат дӯстони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ. фишори обро аҳамиятиед чӣ қадар баланд аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ деҳаи гулистонда ҷойгир мебошад. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар умум иборат аз 2 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. бо барқ ва об таъмин аст. дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе дохил мебошад ва аз роҳи калон тақрибан 600 метр мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз ин дар медорем бо 3 ҳуҷраи дигар аст дар так-так хона ва ин ҷо бошад беседка. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. дохили бино дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, ман амин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. ҳама хонаҳо таъмир доранд дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳаммом аст ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона, термекс ҳаст. дар ин ҷо дӯстони азиз беседка чӣ хеле ки мебинед, такхона ва дар ин тараф боз 3 ҳуҷраи дигар аст. ин дӯстони гиромӣ дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад ва дар ин ҷо боз сеюму чорум ҳуҷра. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ягона ҳуҷрае ки бетаъмир аст, мана ҳамин мебошад. ва ин охирон яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хуб аст. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷаи барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.